ҳама чувандо забинем дар зал чико кардеста баъд 5 килоара мегирад таш холӣ ай ту таш холӣ ай 24 подготовка сахара подготовка чанда задем тамом ҳам яса боша бигир боша бигушокне бародаро 32 килоара чемпион нест ай чувандоз раҷоно чувандоз шаҳре екатеринбургина тайёрӣ дестай барои чувандозӣ якумда мерем иншолло якуми декабр ҷо мерам қирғизистон қазоқистон тоҷикистон қазоқистонда будам падромда на тоҷикистон мерем иншолло насиб период мунҷон период ин шогирда ина исам шогирда бихап ку шогирд шавӣ шогирдам шумо чувандозе шогирдам гап нест ба аспой мемонам шуд гап нест нами канали мо дар бурем ина бачо чанд кайки миллион ғафур фанҷа буд мо омадем ҳамақа дастгири ай дастмо меомад дастгириш ки ҳа насиб ба омадаи дигаша баъд ягон фикр мекунем самбой период инҷо яке омадем самбоя фурӯша акара самбой период зинда бошед зинда бошед моиҷон ва пеш фақат мо ҳам дуогӯем ки худованд тан тасият кунаву бародари муъмини мусулмон дар ки брати мо мақсад моиҷон дуо куне иншоалло меравам зинда бошед садаи умед салому алейкум ҳама каса братмо муини рӯз акира кияй насиб бошад пагада сафарай ҳама касаина хайшу дош омадем ҷамъ шудем аз ин бачаҳои ғариб дар қӯи бачаҳои ғариб мақсад ҳама каса дуо кунем зинда бошед зинда бошед